ассалому алайкум тамошобинони азиз. Ин нашри охирини барномаи итлоотии хабар дар соли 2021 аст. мавзӯъҳои муҳимтарини соли рафтаро таҳлил ва баррасӣ намуда ҷамъбаст менамоем. тасмими соли гузаштаро идома медиҳем. Нашри охирини барномаи иттилоотии хабарро дар кӯча сабт менамоем, зеро фазои идонаи соли нави бештар дар шаҳр эҳсос карда мешавад, чунки арчаҳои соли нави қомат рост карда барои таҷлили бошукӯҳи он омодагӣ ҷиддӣ дидаанд. Соли 2021 ҷумҳурии Тоҷикистон 30-солагии истиқлолияти давлатии худро бо шукӯҳ ва шаҳомати хоса таҷлил намуд, ки дар он меҳмонони хориҷӣ низ иштирок намуданд. Таҷлили бошукӯҳи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд низ бо раҳпаймоии низомиву оммавӣ гузаронида шуд. сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 9 сентябр аз 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии кишвар таҷлил карданд. Дар вилояти Суғд ба ин муносибат раҳпаймоии идона бо ҷалби беш аз 20 000 нафар ташкил ва ба роҳ монда шуд. дар ин чорабинии тантанавӣ муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид иштирок ва суханронӣ кард. мо ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунем, ки маҳз истиқлолият имконияти таърихӣ барои мо фароҳам омад, ки таҳти сиёсати хиратмандона ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ватани худро соҳибӣ кунем, давлатдории миллии худро барпо, суннату арзишҳои миллиамонро эҳё созем, ормонҳои деринии халқамонро амалӣ гардонем ва зиндагии озоданаи мардумамонро баромонем. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода сокинони вилоятро бо рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳният гуфт. таъкид кард, ки тоҷикон дар муддати 30 соли истиқлолияти давлатӣ тавонистанд рушд кунанд. дар ин муддат тамоми соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи кишвар бо маром пеш рафт. Тоҷикистон тавонист суръати рушди соҳаи иқтисодиро 7.5% ташкил намуда, ҳаҷми воқеии маҷмӯи маҳсулоти дохила дар кишварро ба 4.6 баробар афзоиш диҳад. боварӣ комил дорам, ки ҳамаи шумо хизматчиёни ҳарбӣ аз генерал то сарбози қаторӣ бо хизмати содиқонаи хеш дар рушду таҳкими ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ нақши муҳим гузошта туфайли ин манфиатҳои сиёсӣ якпорчагии ватани азизамон ва марзи онро ҳамеша ҳимоя менамоем. баъди табрикоти намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, паради идона дар хиёбони ба номи Раҳмон Набиеви шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. дар роҳпаймоии умумихалқӣ намояндагони касбу кори гуногун, аз ҷумла устодону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, миёнаи касбӣ, донишкадаву донишгоҳҳо, ҷавонону варзишгарон, кормандони соҳаи маорифу тандурустӣ, саноат, алоқаву нақлиёт, сохтмон, кишоварзӣ, ҳифзи муҳити зист, фарҳанг, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, сайёҳӣ, ташкилотҳои молиявӣ, ҳизбҳои сиёсӣ, занону ҳунармандон, воситаҳои ахбори омма, ҷамъияти матлуботу савдо ва дигарон бо намоиши дастовардҳои хоҷагии халқ ширкат карданд, ки беш аз 30 блокро ташкил намуд. дар чорабинии тантанавӣ ва роҳпаймоии умумихалқӣ, ки беш аз 20 000 нафар иштирок намуданд, дастовардҳои замони истиқлолияти кишварро муаррифӣ карданд. 30 октябри соли 2000 асъори миллии сомонӣ бо инъикосу ифодаи чеҳраҳои фарзандони фарзонаи миллат ва таърихи бою рангини халқи тоҷик ба муомилот бароварда шуд. бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ду роҳпаймоӣ умумихалқӣ ва роҳпаймоии ҳарбӣ баргузор гардид. дар ин роҳпаймоӣ ба ҷуз аз худи хизматчиёни ҳарбӣ, техникаву таҷҳизотҳои низомӣ низ аз паради идона гузаштанд. аз субҳ барои роҳпаймоии хизматчиёни ҳарбии гарнизони Суғд шаҳри Хуҷанд фазои идона дошт. тамоми кормандони қисмҳои ҷузъу томи вилоят омодагии ҷиддӣ дидаанд, то роҳпаймоии хизматчиёни гарнизони ҳарбӣ хубу хотирмон гузарад.
тоҷикистон давоми 3 соли истиқлолият на танҳо рушд кард, балки қувваҳои ҳарбии низоми худро пурқудрат намуд. бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон артиши миллиро аз сифр оғоз карда онро пурқудрат кард. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳатто ҳангоми сар задани муноқишаҳои сарҳадӣ тавонист аз мардубум ва мардуми кишвар дифоъ кунад. Масалан, муноқишаи сарҳадӣ ки бо ҷумҳурии ҳамсояи Қирғизистон охири моҳи апрел дар Исфара ба вуқӯъ омад, сари вақт чораҷӯӣ карда шуд. Комиссияи босалоҳият аз ҳарду кишвар ба сари мизи гуфтушунӣ нишаста роҳҳои мусолиҳатомези ҳалли ин мушкилиро ба миён гузоштанд. имрӯз масъалаи муайянкунии хатти марз байни Тоҷикистону Қирғизистон дар доираи комиссияи дигари байнидавлатӣ идома дорад. ҷониби Тоҷикистон бо ҳамсояи кишварҳояш ҳамеша хостори муносибатҳои хубу дӯстона мебошад. мо дар маркази ҷамоати деҳоти Очақалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорем. шаби гузашта дар ин минтақа ва сарҳад ки он тарафи мо ба ҳисоб меравад камтар нооромӣ ба вуҷуд омада буд. имрӯз бошад вазъият дар инҷо нисбатан ором аст. ҳоло бошад соате ки мо дар инҷо қарор дорем 11 мебошад. вазъият тинҷ аст. мардум озодона осоишта дар кӯчаҳои ин ҷамоат гашту гузор доранд. вазъият шаби 29 апрел дар Овчи Қалача ором набуд, зеро сарҳадбонони ҷумҳурии Қирғизистон беогоҳӣ ҷониби сокинони осоиштаи Тоҷикистон тир кушоданд. дар ин бора муовини раиси ҷамоати деҳоти Овчи Қалача Абдуҳамид Одинаев иттилоъ дода буд. ин ҷамоат бо ҷамоати деҳоти Қулундаи ноҳия Лайлаки ҷумҳурии Қирғизистон ҳамсарҳад мебошад. низое ки пас аз нисфи рӯзи соати 73 оғоз гардид то соати 22:30 давом кард. ин амалкард боиси фавти як ҷавони 31-солаи осоиштаи маҳаллӣ гардидааст ки ному насабаш Умедҷон Юсупов мебошад. тақрибан соатҳои 5:30 бе ягон огоҳӣ аз ҷониби сарҳадбонони ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷониби сарҳадбонони ҷумҳурии Тоҷикистон тири аввалин кушода шуд ва ҷавобан ба ин аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон низ тирпаронӣ оғоз гардид. аҳолии назди сарҳадии деҳаи Овчи Қалача ва махсусан кӯчаҳои Ҳалимбобо ва Баҳор ки ба марз наздик мебошанд ба ҷои бехавф кӯчонида шуданд. ин корро Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба хотири ҳифзи аҳолӣ ва ба таври сулҳ анҷом додани муноқиша дар сарҳад корбарӣ карданд. на танҳо халқи ҷамоати халқи Тоҷикистон омода аст ки барои ҳифзи ватани худ аз ҳамаи имкониятҳо истифода барад ва дар айни замон дар муҳофизати ҷамоати деҳоти Овчи Қалача аз Кумитаи давлати амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз дигар қисмҳои сарҳадӣ низ сарбозону афсарон ҷалб карда шуданд ва дар ҳолати омодабошӣ қарор доранд. сокинони маҳаллаи 70-солагии ҷамоати Овчи Қалача Дадобек Дадобеков мегӯяд ки имрӯз вазъият дар ин минтақа ором аст. вақтҳои охир ҷониби сарҳадбонони қирғиз бо ҳар баҳона махсусан тақсимоти об байни аҳолӣ муноқиша менамоянд. ҳодисаи мазкур бори аввал набуда балки солҳои қаблӣ низ ба чашм мерасид. новобаста ба ин мардуми тоҷик ҳамеша дар рӯҳияи неки оини ҳамсоядорӣ зиста ба ҳамаи ин ғаразҳо бо таҳаммул муносибат намуд. ин амалкарди Тоҷикистон ифодагари ҷонибдорӣ аз сулҳу осоиштагӣ мебошад. اینها که حاضر یک چند سال باز ما به همه جنجال سوپلنگ هست گویا این زمین ویا باشد لیکن اینجا من خودم تولد شدگی همینجا به پدر مادر من گندم میکاشیدن للمه من همین کوه با ما همون گندمو که تولد بوی برستگی امروز با اومده وها صاحب شدنه اوید به مسئله بحث‌های سرحدی گفته میتوانم که این سال 2019 ماه سپتامبر چونین با چونین یعنی بی آگاهی از جانب سرحدبانان جمهوری قرقیزستان تیرپران آغاز کرده بود این یعنی که باری اول نمی باشد در سرحد. хушбахтона ҳолу вазъ дар ҷамоати деҳоти Овчи Қалача ором буда дар бонгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ кормандони тиб давоми 24 соат навбатдор мебошанд. ин кор ба хотири ҳифзи саломатии сокинон роҳандозӣ гардидааст. дар маркази саломатии деҳоти Боғпарвар давоми як шаби охир 6 нафар муроҷиат карданд ки 4 нафари онҳо калонсол мебошанд. то саҳара 5 нафар майда бачаҳо буданд, 4 нафар калонсоло буданд. фишори баланди хун кити мо ҳамошон ба ёрдами аввалии худро расондем. дар ҷамоати деҳоти Овчи Қалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 25 000 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд.
ҷамоати очиқалъача асосан бо ду деҳа деҳаи мақсад ва интернатсионали кишвари ҳамсояи қирғизистон хатти наздики сарҳад дорад ки масофаи умумии он 21 километрро ташкил медиҳад ва аз дар ин шабу рӯз дар Исфара низ ором набуд. Барои ҳалли мушкилоти ба амал омада раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ба ин минтақа сафари корӣ анҷом дод. Бо сокинон мулоқот намуда ба осебдидагони муноқишаҳои охири моҳи апрел кӯмак расонд. Ҳамчунин раиси вилояти Суғд ба беморхонаи марказии шаҳри Исфара рафта аз вазъи саломатии осебдидагони муноқишаи сарҳадӣ огоҳ гардида буд. давлат ҳукумат ҳаст дастгирӣ мекунад. роҳбари давлат хонаҳое ки имрӯз дар вақти ҷанг вайрон шуда буданд сӯзондан мо як моҳ ҳозир ҳамаша бархор мешавем. дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара 39 нафар мавриди табобат қарор доранд ки онҳо маҷрӯҳ ва осебдидагони низоъҳои байни сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон мебошанд. 9 нафар беморон ин низомиён ҳастанд. боқимонда шаҳрвандон мебошанд ки онҳо ҳангоми низои сарҳадӣ осеб диданд. ин гурӯҳ танҳо шаби 28-29 апрел захмин гардиданд. ҳолати саломатии як нафар аз захм гирифтагон вазнин буд. вай яке аз кормандони низомӣ аст. умуман рӯзҳои 28-29 апрел ба беморхонаи марказии шаҳри Исфара ҳамагӣ 65 нафар аз ҷароҳатҳои захми оташнишон бистарӣ гардиданд. аллакай мо 37 нафари онҳоро ба рухсатӣ яъне ба хонаҳояшон интиқол кардем. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода тамоми осебдидагони низоъҳои сарҳадиро ки дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара табобат мегиранд аз аҳволи онҳо бохабар шуда ба ҳар якашон 20 000 сомонӣ кӯмак намуд. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода мегӯяд ҳангоми низоъҳои сарҳадӣ ки ҷониби кишвари ҳамсоя оғоз кард 19 нафар фавтиданд. ин гурӯҳи фавтидагон барои ҳимояи як порчаи замини худ ҷонро аз даст доданд ва қаҳрамон мебошанд. кӯмакҳои ҷаноби олиро ба шумо ваъда мекунем. имрӯз ман соҳибкорони ватандӯстам паҳлӯи мондана ин маблағҳои ба шумо саломатӣ мехоҳем. мана ин барои фарзандон барои оянда авваланҷа 20 000 сомон шумо ваъда. ба ҳар як захм бардоштагон ки дар беморхонаи шаҳри Исфара табобат гирифта буд 20 000 сомонӣ кӯмакпулӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Суғд тақдим карда шуд. аз рӯи маълумоти сардухтури беморхона бештари осебдидагони низои сарҳадӣ вазъи саломатияшон беҳтар гардидааст. ҷанга мо 100 сола намехоҳем. ягон хел мо ҷангҷӯй нестем. мо ҳамин тарафдори сулҳ. ҳамин ки ваҳо намефаҳмад. имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳои бардурӯғ вобаста ба низои назди сарҳадии Тоҷикистону Қирғизистон хеле зиёд гардидааст. аз ин рӯ як гурӯҳ хабарнигорон тасмим гирифтанд ки худ ба ҷои ҳодиса рафта аз вазъи мавҷуда маълумоти аниқу дақиқро пешниҳод намоянд. ҷониби кишвари ҳамсоя аз забти қисми низомии хоҷаи аъло хабар интишор карда буданд, аммо баъди рафтан ба ҷои ҳодиса маълум гардид ки он дурӯғ яъне фейк аст. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ба оилаҳои фавтидагони низои сарҳадӣ рафт. ба ҳар оила ки бесаробон монданд 70 000 сомонӣ маблағ тақдим кард. ҳамчунин гуфта шуд ки нигоҳубини фарзандони нимятиммондаи онҳо пурра зери назорати давлат ва ҳукумат қарор дода мешавад. ҳоло барои бартараф намудани оқибатҳои муноқишаҳои назди сарҳадӣ дар вилояти Суғд ситоди вилоятӣ оид ба бартарафкунии оқибатҳои низои назди сарҳадӣ ташкил карда шуда буд ки он барои ҳар чӣ зудтар кӯмак намудан ба мардуми осебдида ва бунёди биноҳои бесарпаноҳ монда нигаронда шуда буд. бо гузашти чанд вақт манзилҳои истиқоматии сокинони назди сарҳадӣ пурра барқарор гардид ки он бо дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифт. ҳоло барои муайян намудани хатти сарҳадии Тоҷикистону Қирғизистон корҳои зарурӣ аз ҷониби ҳар ду давлат ба анҷом расонида мешавад. Тоҷикистон бо Қирғизистон 980 километр марз дорад ки аз ин танҳо 519 километраш мушаххас ва нишонагузорӣ шудаасту халос. дар воқеъ навгонӣ дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон соли равон ҳукумати кишвар бо ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, хизмати алтернативӣ ё худ дар бораи ӯҳдадориҳои даъвати сафарбариро ба роҳ монд ки он барои ҳар ҷавонмард имконият медиҳад ки ҳам хизмат кунаду ҳам соҳиби билети ҳарбӣ гардад. ин воқеъ чӣ гуна ба роҳ монда мешавад? бо супоридани 420 нишондиҳанда ба суратҳисоби махсус
با گذشتن یک ماه آمادگی به انجام رسانیده می شود. از 18 تا 27 ساله که حقوق آزاد شدن یا به تأخیر انداختن مهلت خدمت را ندارند، آنها می توانند به هیئت ذخیره سفربری در هیئت ذخیره سفربری خدمت حربی را ادا نمایند. исмоил раҳимзода муовини комиссари ҳарбии вилояти Сув мегӯяд ин намуди хизмат ба қувваҳои мусаллаҳи кишвар навгонӣ буда барои ҳама ин гуна имконият фароҳам оварда намешавад, зеро ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ тариқи квота амалӣ карда мешавад ки шумораи он маҳдуд аст. квота ба вилояти Сув ман дар мисол мегӯям, агар 200 нафар ҷудо шуда бошад, 200 нафар ба ҳамаи 18 шаҳру ноҳияҳо тақсим мешавад ин квота. ба баъзе шаҳрҳо 10 нафар, ба баъзе шаҳрҳо 15 нафар, ба баъзе 8 нафар. вақте ки онҳо нақшаи захираҳои сафарбариро иҷро карданд, то мебояд ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ бояд сафарбар шаванд боқӣ монда. вақте ки квота иҷро шуд, мо танҳо ҳамчун хизмати умумии ҳарбие ки онҳое ки маълумоти олӣ доранд 1 сол 12 моҳ, онҳое ки маълумоти олӣ надоранд 24 моҳ қонунгузорӣ муайян кардааст, ба ҳайати хизмат сафарбар намоед. новобаста аз ҷорӣ шудани ин навгонӣ ҳастанд ҷавононе ки бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваст мешаванд. фарзанди Зеби Расулова ҳоло дар қувваҳои мусаллаҳи кишвар адои хизмат мекунад. ин модар мегӯяд наздик 1 сол мешавад ки писари дуюмаш дар хизмати модар ватан аст. вай хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбариро қобили қабул намешуморад. вай мегӯяд ки бигзор ҳар ҷавонмард давоми 2 сол мактаби тактикии ҳарбиро гузарад ва ҷавони ҷасуру ватандӯст тарбия ёбад. رفته خدمتاشون کرده بیان وای بهتر آنچه اخلاقشون میدارد از فرزند خودمون نمی همسایه هم میدونن همشون که سلام علیک وای عزتش جاش بماندگی همش پرسیده می استان اشکالیب خودش من دوروال نویسنده را سالی خاراکترش وای بود شیخچه بود نه حاضر من مدری بهش السلام علیکم گفته سلام علیک کرده پرسیده وای کده می استاد آنینده یعنی بعد خدمت مناسبتش ها دیگر یک گله دیگر уже قدری پدر و مادر به میرسیدگی میشناسد فرزند. ҳуқуқшиносон мегӯянд ҷавоне ки хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ иҷро мекунад наметавонад ба мақомотҳои қудратӣ ба кор дохил шавад, зеро адои чунин хизмат ба ҷавон дари фаъолият дар ташкилотҳои ҳарбиву қудратиро мебандад. баъзе аз камбудиҳо баъзе аз мушкилиҳо оиди чунин намуди хизмат амиро гуфтани ҳастам ки масалан аз таҷрибаи давлати ҳамсоя масалан Қирғизистон бигирем, чунин намуди хизмат дар онҳо ҳам ҳаст, яъне маблағе ки барои чунин намуди хизмат пардохт карда мешавад, ҳамонҷо гуфта мешавад ки 7% он ба сурат ҳисоби чӣ мегӯянд комиссарияти ҳарбӣ, 30% он ба вазорати мудофиа ва боқимондааш ба буҷаи давлат ворид карда мешавад. вале дар қонунгузорӣ ва дар қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба куҷо сарф шудани маблағ мушаххас нишон дода нашудааст. ин як. дуюм ҳолат бошад ин ки бениҳоят гарон будани маблағ мебошад, барои он ки 25000 дар шароити имрӯза мардуме ки вазъияти иҷтимоиашон паст аст наметавонанд чунин маблағро пардохт намоянд ва артишро баъди 1 сол мумкин аст ки танҳо ки шахсони вазъияти иҷтимоиашон паст буда ташкил медиҳанд ва чунин намуди хизматро танҳо ки нафарони доро, нафарони сарватманд метавонанд ки адо намоянд. ба андешаи ҳуқуқшиносон маблағе ки 25200 сомонӣ барои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ пардохт карда мешавад, дар ҳолатҳои фавтидани шахси маблағ супорида ё ғайри қобили хизмат дониста шудани онҳо паст гардонида мешавад. ба даромадани тағйиру иловаҳо ба қонун беш аз 9 моҳ сипарӣ гардид ва ҳоло сокинон дар бораи мавҷуд будани чунин навгонӣ чандон огоҳ нестанд. муваффақият ва мушкилоти он чӣ гуна хоҳад шуд, инро вақт муайян мекунад. баъди ворид шудани тағйиру иловаҳо ҷавонони кишвар имкони интихоб дар қувваҳои мусаллаҳро пайдо намуданд. масалан Саид Мухтори Саиданвар баъди хатми донишгоҳ тасмим гирифт ки хизмати анъанавиро иҷро намояд. ҳоло вай дар яке аз қисмҳои низомӣ хизмати модар ватанро сарбаландона адо намуда истодааст. рафт бошед. дар вақти иҷрои хизмати ман
ягон воқеаро хуна додааст навбаши нуқтаи назори техникӣ сарбоз қатори Сангинов озод. ин ҳамон Саид Мухтор Сангинов мебошад ки баробари таҳсил дар бахши журналистикаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академияи Бобоҷон Ғафуров ба телевизиони Симои Мустақили якум пайваст ва коромӯзиро бо роҳбарӣ ва тавсия устодон дар шӯъбаи иттилоотӣ оғоз намуд. Фаъолияти коромӯзии вай дар шӯъба бо хатм намудани донишгоҳ сурат гирифт, вале дар ин муддат тавонист худро яке аз сермасъултарин коромӯз нишон диҳад, мустақилона ба ҷои ҳодиса равад, навор гирад ва матни онро иншо кунад. Саид Мухтор Сангинов баъди хатми донишгоҳ тасмим гирифт хизмат дар қувваҳои мусаллаҳро адо намояд, чунки хизмат вазифаи ҷавонмардӣ ҳар ҷавон мебошад. бароям аввалҳо хеле душвор буд, чун мегуфтам ки чӣ гуна ман дар муҳите ки худамро ҳеҷ вақт тасаввур намекунам диданамро ва оҳиста оҳиста як муҳите шуд ки дар ин ҷо ман бародарони худро пайдо кардам, дӯстоне ки хуб хеле бароям дур буданд. Аз яке аз ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ, яке аз Душанбе аст, яке аз вилояти Мухтору Кӯҳистони Бадахшон аст, аз ҳар манотиқи кишвар рости аввалҳо бо ҳамдигар чӣ мегӯянд урфу одати якдигар ё ин ки бо ҳамдигар чӣ гуна робитаро пайдо кардан бароям хеле душвор буд ва ин як дарсе шуд барои ман дар зиндагӣ, як ибрате шуд ки чӣ гуна бояд мактаби марданагиро паси сар кунем. ҳоло Саид Мухтор Сангинов дар яке аз қисмҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат мекунад. Азбаски маълумоташ оли аст, адои вазифаи ҷавонмардиаш ҳамагӣ 1 сол ба ҷо меорад, зеро аз рӯи қонунгузории кишвар муҳлати хизмат ҳамагӣ 12 моҳ муқаррар гардидааст. қаҳрамони гузориши мо аллакай 9 моҳи хизматро паси сар намуда ба қавли худаш мактаби ҷавонмардиро гузаштааст. вақте ки мо ба қисми ҳарбӣ ворид гардидам, аввал аз курси тайёрии наваскарӣ гузаштем давоми 1 моҳ. дар ин ҷо ҳама нозикиҳои яроқҳое ки барои мо вобаста мешавад ва ҳамаи намудҳои яроқҳое ки барои мо барои несту нобуд кардани душман ҳангоми ишораи бонк хатар лозим аст омӯзониданд. мактаби мардонагиро ҳар кас гузаронида наметавонад. дар кӯчаву паскӯчаҳо рости овозаҳои зиёде ҳастанд ки мегӯянд латукӯб аст ё ин гуна овозаҳо ҳаст, аммо барои ман чунин ягон боре нашудааст ки чунин чӣ мегӯям воқеа рух дод бошад. дар ин ҷо ҳама имрӯз тасаввур кунед ки ҳама ҷавонои мо таҳсил карданд ва дар қисми ҳарбӣ мо низ аксарияти ҷавонҳо таҳсил карданд, яъне маълумоти олӣ доранд. он нафаре ки маълумоташ олӣ аст, босавод аст, дониши мукаммал дорад, ҳеҷ вақт ба ин гуна амалҳо роҳ намедиҳад ва ман ҳам чунин тасаввурро доштам, аммо вақте ки ба қисми ҳарбӣ ворид мешавӣ, чунин инсонҳое ки мардум дар кӯча мебинандро намебинӣ. бо баробари Саид Мухтор дар қисми низомӣ садҳо ҷавонон хизматро сарбаландона иҷро мекунанд. ин гурӯҳ онҳое мебошанд ки барои ором хоб намудани модарону хоҳарон шабзиндадорӣ мекунанд, ватанро марзу буми кишварро аз душман эмин нигоҳ медоранд, то мардуми тоҷик озодона ва оромона умр ба сар баранд. имрӯз шароит дар қисмҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба солҳои аввали истиқлолияти давлатӣ беҳтар ва хубтар гардидааст, зеро афсарону аскарон ва умуман хизматчиёни низомӣ бо хурду хӯроки гарм, хобгоҳҳои тозаву озода ва шароити хуб фаро гирифта шуданд. мақомоти давлатӣ барои беҳтарӣ ва бехатарии онҳо чораҳои заруриро андешидааст, то хизмати ҷавонони кишвар бе шиканҷа анҷом ёбад. شرایط ها به ما خیلی مهیا هستند و ما جوانان رو دعوت میکنیم که چنین شرایط ها رو به ما مهیا کردن بیان خدمت و فعالیت کنند و ما خدمت خیلی مهیا است که ما در این سمتی مقرر کرده شده یعنی خدمت حربی رو به سر برده ایستادیم و خیلی خوب از شرایط های مهیا میباشد. مشقاش هم خیلی خوب است و 3 وقت خوراک است، از خوراکش هم به شرایط مهیا است، یگان کمبودی ندارد، خیلی خوب است. афсарону аскарони қисмҳои низомӣ мегӯянд дар хизмат муноқишаву шиканҷа ё худ дидавшина вуҷуд надорад. ин ҳама овозаву ҳангомаҳо беасос мебошанд, зеро шароит таълим ва ҳам тарбияи ватандӯстӣ ҷавони соддаро ба шахси обитоб ёфта табдил месозад ки он боиси ифтихор мебошад. ҳамарӯза дар қисмҳои ҳарбӣ дар тамоми қисмҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар машғулиятҳои тайёрии сафароӣ, тайёрии ҷисмонӣ,
машғулотҳои тайёрии ҷангӣ аз ҷумлаи тайёрии тактикӣ, оташфишонӣ бо машқҳои тирпаронӣ ҳама рӯза дарсу машғулотҳо гузаронида мешавад, махсусан дар машқҳои оташфишонӣ, инчунин бо силоҳу аслиҳа, муҳимоти ҷангӣ ва техникаи ҳарбие ки ба мо вобаста карда шудааст, мо ба боварӣ гуфта мекунем ки тамоми сарбозои имрӯзаи мо ёд мегиранд ва мефаҳманд ва аз онҳо истифода бурда метавонанд. мо ба ҷавонон даъват меорем ки имрӯз ба хоҳиши худ, яъне қарзи фарзандӣ, қарзи мардонагии худро дар назди падару модар, дар назди ватани азизи маҳбубамон Тоҷикистон ба омада бе ягон роҳи тарс, бе ягон душворӣ адо намуда ба назди падару модари худ баргарданд. қаҳрамони гузориши мо Саид Мухтор Сангинов пас аз 3 моҳи дигар вазифаи ҷавонмардиашро ки хизмат ба ватан аст ба итмом мерасонад. Тасмими вай ҳанӯз ҳамон аст ки дубора ба журналистика рӯ меоварад, бо инъикоси мавзӯъҳои ҷолиб ва бо таҳлили мушкилоти ҷомеа барои пешрафтани ватани азиз саҳм мегузорад. хуб, ман ба ҷавонон тавсия медиҳам ки аввалин дараҷа бояд ҳар як ҷавонмард хизмати ватан модари худро адо намояд, чун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ таъкид медоранд ки ман ба ҷавонони Тоҷикистон эътимоди комил дорам. Пас мо бояд такя ба суханҳои пешвои миллат намуда ватани азизи худро ҳимоя кунем. агар мо ватани миллати худамонро ҳимоят накунем, ягон нафар аз бегонагон моро ҳимоя намекунад. ва ман ҷои таърифаш не сарбозонро донед, агар осуда ки падар модари мо хоб мекунанд, аз ҳисобе ки заҳмат мекашанд сарбозон, чӣ қадар бехобӣ мекашанд, чӣ қадар ба он хотире ки ватани миллаташонро ягон хоре ба пояш нахалад. аз ин лиҳоз мо низ кӯшиш мекунем ва ба сарбозон таъкид мекунам ки биёянд мактаби мардонагиро гузаранд ва ҳатман яке аз ҷавонмардоне мешаванд ки ватани миллаташон ифтихор мекунад. 5 калимаи серистифодатарин дар соли 2021: 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ваксинатсия бар зидди бемории COVID-19, муноқишаи сарҳадӣ, гароншавии роҳгиро ва сабзӣ, сӯхтор дар бозори Баракат буд. новобаста аз сари вақт инъикоси ин масъалаҳо ҳанӯз ҳам суолҳои нокушода боқӣ мондааст ки он боиси сар задани ҳангомаҳо мегардад. ҳангомаи соли 2021 ин ба маҳдудияти нерӯи барқ дар кишвар алоқаманд дошт ки он бо баҳонаи таъмири трансформатору таҷҳизоти электрикӣ дар фасли сармо сар зад. хушбахтона ин дер давом накард. ҳоло дар Тоҷикистон сокинон 24 соат бо нурии барқ таъмин ҳастанд. ҳангомаи пурсадосадотарин дар соли 2021 ки ҳатто сокинони ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистонро ба ташвиш овард, ин гӯё мушкилот дар яке аз агрегатҳои нерӯгоҳи барқи оби Қайроқум бошад. ин ҳама албатта ҳангомаҳои беасос буданд. сарбанди нерӯгоҳи барқии оби Қайроқум рахт нашудааст. эҳтимолияти ба вуҷуд омадани садама мавҷуд мебошад. ин ақида чанд муддат мешавад ки дар сархати расонаҳои ватаниву хориҷӣ, махсусан дар ҷумҳурии Ӯзбекистон сару садоҳои зиёдро ба бор овард. чанде аз сокинони вилояти Сирдарёи Ӯзбекистон дар ҳароси зери об намондан кӯчҳои худро бардошта рафтанд. ин сару садо ва ҳангомаҳо як ҳафтаи охир дар кишвари ҳамсоя давр мезанад. охирон ҳокими вилояти Сирдарё Ғафурҷон Мирзоев маҷбур шуд ки бо аҳолии ин минтақа мулоқоти рӯбарӯ анҷом диҳад, чунки сару садо ва мишмишҳои ҷой дошта оид ба рахт нашудани сарбанди нерӯгоҳи обии Қайроқум асос надошт. оид ба ин масъала бо чанде аз хабарнигорони ӯзбекистонӣ дар тамос шудем. онҳо сару садоҳоро тасдиқ намуда гуфтанд ки вазъи имрӯза нисбат ба рахтнашавии сарбанд мӯътадил мебошад. сару садо дар мавриди рахна шудани нерӯгоҳи обии Қайроқум ва сарбанди он дар ҷумҳурии Ӯзбекистон хеле баланд шуд ва ин сару садоҳо дар аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ба мушоҳида расид. аммо мутахассисони ин нерӯгоҳ мегӯянд сару садоҳои мавҷуда тамоман асос надорад. ҳоло тамоми агрегатҳо ба таври бояду шояд фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. Полот Полотов сардори хадамоти эҳтимодият ва амнияти фаннӣ дар нерӯгоҳи барқии оби Қайроқум мегӯяд ки сару садо ва ҳангома асос надорад, чунки ҳар лаҳза мутахассисони ин хадамот вазъи обанбор ва сарбандҳоро таҳлил ва мушоҳида мекунанд. тамоми вазъи нерӯгоҳ зери назорати онҳо қарор дорад. эҳтимолияти сар задани ҳодисаҳои нохуш мавҷуд нест ва барои пешгирии ин ҳолатҳо ҳамарӯза мутахассисони бо таҷриба корбарӣ менамоянд. камачқиле ки мебинед он сарбанди мо дар ҳолати кори ҳозир ягон хел иллат ё ягон хел сӯрохие чӣ надорад. ҳамин он гапое ки ҳозир дар шабакаҳои иҷтимоӣ мана пайдо шудагӣ ҳамаш бар дурӯғ мебошад.
сарбанди мо дар ҳолати корӣ ва эътимодият қарор дорад, надёжна это. ҳозир нерӯгоҳ бо тавонии номиналӣ кор дорад. Ягон хел нуқсон надорем. Оиди эътимоднокии кори нерӯгоҳ камбудӣ нест ва ягон хавфи ба вуҷуд омадани ягон хел нуқсонҳо дар мо дида намешавад. мониторинг ва таҳлилҳои мутахассисони ватаниву хориҷии нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум ҳамарӯза анҷом дода мешавад. Сарбанди хокии ин нерӯгоҳ тахминан 1.2 километрро ташкил медиҳад. Сарбанди бетонин бошад, беш аз 200 метр ба ҳисоб рафта вазъи сарбандҳо мӯътадил арзёбӣ карда мешавад, зеро ин сарбандҳо ҳамарӯза зери назорати мутахассисон мебошад. Аз ин рӯ ба вуҷуд омадани ҳолати садамавӣ аз эҳтимолият дур аст. бояд гуфт ки оиди назорати сарбанд чунин гуфтаниям ки шабонарӯзӣ оиди кори сарбанд мониторинг гузаронида мешавад. махсус пизометрҳо дорем. дар он бо ёрии онҳо ҳолати сарбанд ҳамавақт шабонарӯзӣ мушоҳида карда мешавад. аз тарафи коргарони нерӯгоҳ назорати шабонарӯзии сарбанд баромон доштагӣ ва ягон хел нуқсонҳо то ҳол дида нашудааст ва боварӣ дорам ки дида намешавад. мушоҳидаи сарбанд ва нерӯгоҳро гурӯҳи махсуси гидротехникӣ беш аз 20 нафарро ташкил медиҳанд, ҳама рӯза зери назорати қатъӣ мегиранд. аз ин рӯ мутахассисон бар он бовар доранд ки эҳтимолияти сар задани ҳодисаҳои рахнашавӣ дар нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум вуҷуд надорад, чунки вазъи он хуб арзёбӣ карда мешавад. ҳоло бошад тамоми агрегатҳои нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум коршоям мебошад ва мунтазам фаъолият дорад. соли 2021 соли сермаҳсул буд, зеро давоми сол дар вилояти Суғд наздик ба 100 адад корхонаҳои саноативу истеҳсолӣ ба фаъолият оғоз намуд ки дар он беш аз 1500 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. ифтитоҳи корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд ва дигар минтақаҳои вилоят бо ҳадафи 30-солагии истиқлоли давлатӣ вусъати дигар дошт. орзуи деринтизортарини як гурӯҳ сокинони шаҳри Хуҷанд дар соли 2021 ҷомаи амал пӯшид. ин ҳамон оилаҳое буданд ки давоми 6 соли охир иҷоранишинӣ карданд. ин ҳамон 32 оилае мебошад ки ба аз тарафи ширкати чинӣ манзилҳояшон ба хотири бунёди шаҳраки чинӣ вайрон карда буд. аммо хушбахтона соли 2021 ин оилаҳо соҳиби манзили истиқоматӣ гардиданд. Toycha onda dogovor заключить моба иҷора пули дода квадратный метр мо квадратный мо $2 сомон ба гардонда дода шуда барои истиқомат кунандаи ҳамин манзил. мисол мо ҳам сар кардага ҳамин хонаи вайрон кардосем иҷора биромада ҳама иҷора пули мо иҷора метиму 1 сол мешинем мо байни то 10 моҳ 1 сола бироварда ино хона дода мо ба ҳамин бино метиҳанд ҳаминҷа бино метиҳанд бинои истиқомат кунанда ҳамаша пурра барои он ки хонаи мо пурра таъмин кардагӣ буд ино ҳам пурра мувофиқи договор пурра таъмин карда метиҳанд то хонаи ҳама то розетки барқи ё ҳама чиза ванна туалет ҳамаша карда метиҳанд. ин иҷоранишинӣ 1 сол не, балки беш аз 5 сол давом кард. Фаррух Зиёев ҳанӯз соли 2015 хонаи истиқоматии худро, ки дар кӯчаи Фрунзеи хиёбони Раҳмон Набиев ҷойгир аст, вайрон карда ба ширкати чинӣ дода буд. Вай бо шартномаи бастаи худ бо ширкати чинӣ бовар дошт. Он вақт, яъне соли 2015, сохтмони биноҳои баландошёнаро дар хиёбони Раҳмон Набиев ширкати сохтмонии Ҳусноро-1 бар ӯҳда дошт. онҳо сокинонро бовар кунонданд, ки манзили истиқоматии замонавиро дар фурсати кӯтоҳ бунёд карда ба ҳар оила ки 32 хоҷагиро ташкил додааст тақдим менамоянд. иҷорава мебурам мо ҳамаша пулошона 1 солаша додана сар кардем. тақрибан 1 квадрат $2 ҳамин қурби асрори миллии худамокати ҳозир $2 асрор гардонда 2 содем ҳамаш ба инова ҳар якта ҳамин оилава арӯи квадрати шартномаро гирифтаги мо биноҳои баъди буд карданамо мо тайёр карда ва дару тирезаи полу ваннои ҳама условияш ки супурда мешавад инова 100% условии зиндагӣ мекарди инова супурда мешавад ҳар як оилава квадрат шома квадрат дода мешавад.
сиду хоҷагӣ ки беш аз 70 оиларо дар бар мегирад аз кӯчаҳои киров, гулшан, фрунзе ва раҳмоннабиев аз манзилҳои истиқоматии худ даст кашиданд. онҳо наздик 5 сол ҳамроҳи оила келину фарзандонашон дар иҷора буданд. лоиҳаи мазкур бинобар сабабҳои техникӣ амалӣ нашуд. ҳатто ба сохтмонаш шурӯъ накарданд. сабаби асосӣ баланд будани намнокӣ арзёбӣ гардид. пас аз 5 сол ин гурӯҳи сокинони бехонаи шахсӣ монда соҳиби манзили истиқоматӣ гардиданд, ки он аз маҳаллаи дигар аст. Zeminovki bu değil mi? Ha, Zeminovki ayısı bir namnokkiş. Judo ya o bir daylo bu no nokştin düşten bana. Hayrat hemi ho ya rahmat hemi ho. саодат умарова яке аз сокинони маҳаллаи фрунзе аст. вай баъд аз бастани шартнома бо як ширкати чинӣ давоми 5 соли охир дар иҷора буд. лаҳзаи деринтизор фаро расид ва охири ҳафтаи гузашта мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд ба сиду хоҷагӣ ки 5 сол қабл хонаҳояшон вайрон шуда буд калиди манзили истиқоматиро супориданд. онҳо пас аз сарсониҳои зиёд худро хушбахт эҳсос мекунанд, зеро дубора соҳиби манзили истиқоматӣ гаштанд. акнун ин соҳибмулкон истиқоматкунандаи маҳаллаи мевағул гардиданд. саодат умарова гурӯҳи кории чӯбии иттилоотии хабарро бо ифтихор бо манзили истиқоматии худ шинос кард. Doşku sahibi manzili şudیم. من 6 سال اسم اجاره‌نده بودیم. من خانه درداری به سامان شدیم. نغز ما خرسان. لیکن تا همه چقدر حالی سیت آبش نیست است. آدما آمداشیم مجبور شدیم که هم خورفتاسیم جاش بیاد. بیچاره باشتم چولی بنی بیرنی چراغش میزنه بکن. اگه امروز عراقی دوشم به همه آمده شتنش در کار سویت میتیم سوزه من همه ماده خود دوغیش کراسیم. خدا خواهد میشه. ин бинои баландошона бо ҳуҷраҳои барҳавояш соҳибони худро ёфт. ин гуна манзилҳои истиқоматии наву замонавӣ ба ҳар як оила ки соли 2015 аз хонаҳои худ дар хиёбони раҳмоннабиёв маҳрум шуданд супорида шуд. фаррух зиёев низ аз соҳиби хона гардиданаш хушҳол аст ва ин рӯзро наздик 6 сол интизорӣ мекашид. 6 сол боз иҷоранда будем хона 5 сол зиёд 6 сол расонӣ 5 сол зиёд чорум шароит нағз ремонтош зуд ҳамаша кафил карда додам абой карда туалет ванна ҳамаша пол ойнаҳо шинонда дарои мешкомти шинонда розӣ карда ҳама моя мо хурсанд. таваҷҷӯҳи навбатии мо ба мавзӯи COVID-19 аст. шояд кӯдаке ки нав забон баровардааст аллакай медонад ки ковид чӣ аст. бо гузашти беш аз 2 сол ин беморӣ ба зиндагии муқаррарии мо ворид шуд. бар зиддиён олимон ба коркарди ваксинаҳо шурӯъ карданд. ваксинагузаронӣ дар сархати бештари гузоришҳои расонаҳои иттилоотиву байналмилалӣ буд. давоми соли 2021 ҳамаи намуди ваксинаҳо ба ҷумҳурии тоҷикистон ворид карда шуд. ҳоло ваксинагузаронӣ дар кишвар бо маром идома дорад. дар вилояти суд ваксинасия бар зидди пандемия аз моҳи апрел оғоз гардид. аввалин ваксина AstraZeneca ки истеҳсоли Ҳиндустон ва Швеция буд ворид шуд. нахустин тамоми кормандони соҳаи тиб пур аз он фаро гирифта шуданд. сипас тамоми аҳолии вилояти суд аз ваксина истифода намуданд. мувофиқи маълумоти оморӣ то санаи 20 декабр дар вилояти Суғ наздик 80% аҳолӣ марҳилаи аввал ва дуввуми ваксинаро гирифтанд. ваксинатсияи аҳолӣ бештар дар марказҳои саломатӣ сурат гирифт. маҳз ваксинатсияи аҳолӣ буд ки суръати сироятёбӣ ва фавт аз COVID-19 коҳиш ёфт. ба вилояти Суғд 480,000 боя ваксини ширкати Модерна ворид шуд, ки он истеҳсоли давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад. ин ваксина ҳоло дар яхдонҳои махсуси филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Суғд гузошта шудааст ва марҳила ба марҳила барои гузаронидани сокинон аз иммунизатсия бар зидди коронавирус истифода карда мешавад. таги дорад 120 культивай дорад. این یخدانی مخصوص برای نگهداری واکسن ها از -15 تا -25 برای نگهداری همین واکسن захираҳои воии ваксинаи Синовак ва ширкати Модерна дар вилоят ба таври зарурӣ мавҷуд аст ва он барои беш аз 1 миллион аҳолӣ басандагӣ мекунад. ҳоло дар 3 яхдони бузурги ин марказ воияи Синовак ва Модерна нигоҳ дошта шудааст ва онро ба марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд тақсим менамоянд, то фарогирии аҳолӣ ба ваксинатсия ба таври хуб ба роҳ монда шавад.
اینجا یخدان یخچال است و در مرکز ایمونوپروفیلاکتیک ولایت سوخت قرار دارد که صبح امروز در اینجا بیش از 2000 واکسن آمریکایی با نام از شرکت مدرنا وارد شده است و حرارت یخچال از 17 تا 20 درجه سردی را تشکیل می دهد. در ولایت سوخت شروع از ماه ایون واکسینه عمومی آغاز گردیده، ساکنانی از 18 ساله بالا پوره به واکسینه فرا گرفته می شوند. هر شهروندان با خواهش خود به این معرکه مهم که یکی از راه اساسی پیشگیری از بیماری کرونا ویروس است جلب خواهند شد. در ولایت سوخت آسیب‌پذیر گروه‌های مقصدناک ایمونізاسیا карда шуданд, яъне ки ин кормандони тиб, аҳолии сину солашон аз 60 сола боло, баъд мо дар бар гирифтем аз 40 сола боло ва ҳозир ин ваксинатсия оммавӣ эълон карда мешавад ки яъне ки шаҳрвандони аз сину соли 18 сола ва боло бояд иммунизатсия карда шаванд. تحلیل‌های واکسیناتورانی ولایت نشان می‌دهد که تا ماه ایون سال 2021 طریق ویژه استرازنیکا 35623 نفر ایم شدند. طریق شرکتی کروناواک باشد 24757 نفر ساکنان ولایت از ایمونیزاسیا گذشتند. تمام 3 روز آخر بعد وارد شدن واکسن شرکتی مدرنا باشد 14674 نفر به ایمونیزاسیا فرا گرفته شدند که رقم عمومی آن نزدیک به 80000 نفر را تشکیل می‌دهد. تا امروز واکسیناسیا بر ضد بیماری سیرویتی خوفناک کرونا ویروس ادامه دارد. مقامات برای جلب ساکنان به ایمونیزاسیا کارهای فهماندهی می‌گذرانند تا اینکه بیماری پیشگیری کرده شود. ما در محدودگاه رقم 2 بیمارخانه کسلی‌های سیرویتی شهر خوجند قرار داریم که در اینجا گروه بیماران که شبهه به بیماری کووید در آنها موجود است قرار دارند و وضع سلامتیشان خوب میشد. بیشتری بیمارانی که در اینجا استقامت میکنند در اینجا تبابت میگیرند واکسیناسیا نگرفتند. از این رو ما به مردم ولایت سوخت خواهش می‌نماییم، احترامانه خواهش می‌نماییم که حتما از واکسینه گذرند. در عکس او احتمالاتی در همین محدودگاه قرار گرفتن آنها وجود دارد. اینجا منطقه سرخ است. گروه بیماران شبهه به کووید 19 تبابت میگیرند. تحلیل متخصصان سیرویت شناسی بیمارخانه کسلی‌های سیرویتی شهر خوجند نشان میدهد که اکثر آنها از واکسیناسیا بر ضد کرونا ویروس نگذشته‌اند. از این رو وضع سلامتی آنها نسبتاً خوب نیست. سیرویت شناسان میگویند که آنهایی که بر ضد کرونا ویروس از ایمونیزاسیا گذشتند بدون گذاشتن تجهیزات نفسی صنعی سلامتیشان بهتر میگردد، زیرا آنها بیماری را سبکتر میگذرانند. مولجه گرندگان بسیارشون سینی سالشون کلانتر، خیلی پیر نیو میان سال جوانو کمتر. بسیارتر بیمارانی که واکسن نگرفتند آنها بیمار میشند. بعضی آنها در حالت وزمین مقدار کیسلرود در خون کم میشد. ما مجبور آنها رو با کیسلرود میگیریم. این مرد 66 ساله است. میگوید ساکن شهر خوجند میباشد. پس از چنگو غبار و افلاس شوی هوا نفس کشیش دشوار گردیده در خود حرارتی بلند را احساس نمود. این حالت نه تنها به خودش اینچنین به همسرش مشاهده گردید. تصمیم گرفت که به بیمارخانه کسلی‌های سیرویتی تبابت گیرد. میگوید که بر ضد کرونا ویروس واکسن نگرفته است. محض از همین حساب بیماری را به طور سبک میگذراند. آچارون پلیکلینیک گفتگی سنتیابر و آگوست می خیلی بوده. حتیشان ویا مایسیف تیپ کتامه. همین طرفته بود بیقواتر شدم. همین دیگر هیچ وانیست. یک گریپچه بانی شدیم او. همین خیلی شد. در ولایت سوخت برای جلب ساکنان به واکسن بر ضد کووید 19 چاره‌های جدی اندیشیده شده است، زیرا وضع اپیدمیولوژی کشورهای همسایه نگران کننده می باشد. مثلا در یک شبانه روز در فدراسیون روسیه بیش از 1000 نفر محض با علت کرونا ویروس می فوتند که تاجیکستان سرحدش را با این کشور محکم نکرده است. همه روز دهها طیاره ورود ولایت می گردد که مهاجران را از کشورهای وضع اپیدمیولوژیشان نااستوار به وطن می آورد. محض به این خاطر قرار مخصوص سرطبیب دولتی سانیتری ولایت سوخت به امضا رسید که از این پس به بیمارخانه بدون شهادتنامه واکسن تبابت و معالجه امکان ندارد. یعنی اول از واکسن نمیگذری پس تبابت میکنند. حالتایی که میشوند در بیمارخانه علل خصوص مهاجرانی که برمیگردند از دیگر دولت ها، البته
ба табобат фаро гирифта мешавад ва онҳо эҳтимолияти манбаи сироятро мо гумонбар мекунем. Ба ин хотир мо тавсиф гирифтем ки албатта он нафароне ки бевосита аз муҳоҷират омаданд ва он нафароне ки ба бистарӣ ҷалб карда мешаванд албатта бо гувоҳнома дар беморхонаҳо қабул карда шавад то ин ки ҳамин сироят дар худи беморхона сар назанад, чунки дар беморхона асосан шахсҳои носолим асосан бемор табобат мекунанд ки онҳо гурӯҳи бевоситае ки иммуни ҳассосияти паст иммунитати паст доранд ки бевосита ба ҳамин сироят дучор шуданашон аз эҳтимол дур нест. дар вилояти суғд гурӯҳи мақсаднок ки мебояд бар зидди коронавирус эм карда шавад 1,123,160 нафарро ташкил медиҳад. аз рӯи иттилои мутахассисони маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти суғд ҳоло наздик ба 80% ин гурӯҳ аз ваксинатсия бар зидди коронавирус гузаштаанд. аз рӯи ҷадвале ки мо тартиб метонем яъне ки мо ҳар рӯз сатҳи фарогирӣ ҷамъбаст мекунем ва гуфта метавонам ки баъзе ноҳияҳо фоизнокиҳошон 62% ба например ноҳияи айни расидагӣ 71% ноҳияи шаҳристон дар шаҳри хуҷанд 52.1% аҳолии фарогирифташудагӣ каме пасттар дар ноҳияи масчор яъне ки 36.8% ташкил медиҳад. гуфтанам дар кор ки ба ҳама шаҳру ноҳияи мувофиқи фарогириҳошон ваксинаҳо тақсимот мешавад бо мувофиқат бо раёсати тандурустӣ ва айни хол аз сабаби он ки баъзе шаҳрвандон тиҷороти меҳнатӣ ва сафарбар карда шудагӣ ҳамаҳоя мушкил дарёфт карданд ва фарогирӣ сал мушкилтар афсӯс. мутахассисон иттилоъ медиҳанд ки ҳоло дар вилояти суғд 5 намуди ваксина вуҷуд дорад ки ҳар яки он сертификати созмони умумии ҷаҳонии тандурустиро доро мебошад. AstraZeneca Шветсия, Коронаваки ҷумҳурии мардумии Хитой, Гандковид ваки Федератсияи Русия ва инчунин Pfizer ва Модернии истеҳсоли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мавҷуд мебошад ки шумораи он 79402 вояро ташкил медиҳад. аз ин рӯ сокинон интихоби ваксинаро доранд ва серивақт бояд аз ваксинатсия гузаранд. сокинони шаҳри хуҷанд ва дигар миқёси вилоят ҳам нисбати ваксинакунонӣ яъне ки нисбати маъракаи муҳими ки яке аз роҳҳои пешгирии ин сироят ваксинатсия мебошад яъне ки фаъол иштирок намекунанд. як роҳи пешгирӣ ба ин сироятӣ ҳамин иммунизатсия мебошад. мардумам муроҷиат мекунам ки ваксина вақташ бигирам. бисёриҳо ваксинатсия метарсанд чунки мана интернете кушоид ҳама ҳар хел гапо чихеле ки ман худам авая медонам интернетбо гапои дурӯғ бар дурӯғ бисёр табашбаланд мешудусу касал мешудусу мефафтидусу и ҳамаш гапи бекора. барои ман ба ҳама тавсия медиҳам ваксинатсия обязательно гиранд. таҳлили мутахассисони эпидемиолог ва иммунопрофилактика нишон медиҳад ки эҳтимолияти ба қайд гирифтани мавҷи навбатии коронавирус вуҷуд дорад. маҳз аз ин ҳисоб сокинонро зарур аст ки нисбати COVID-19 ваксина гиранд то иммунитети умумӣ дар минтақа ҳосил гардад, зеро доштани ниқоб ва гирифтани ваксина роҳест ки барои паст намудани сатҳи сироят кӯмак мекунад. ваксинатсия бар зидди коронавирус дар тамоми марказҳои саломатӣ ройгон ба роҳ монда шудааст. соли 2021 шӯъбаи иттилоотӣ 1672 адад гузоришҳои хабарӣ, таҳлилӣ ва танқидиро манзури тамошобинон сохт. бештари гузоришҳо аз идеяҳои хабарнигорон ва муроҷиати сокинон сурат гирифтааст. масалан мавзӯи гароншавии нархи роҳгироро хабарнигорон давоми сол 2 маротиба ба риштаи таҳлил кашиданд то сабаби аслии он муайян карда шавад. мавзӯи мазкур бо мусоҳибаи махсуси намояндагони ин ниҳод дигарбора мавриди таҳлил қарор гирифтааст. дар вилояти суғд арафаи таҷлили рӯзи модарон нархи роҳгиро то 20 дирам гарон шуд. ин ҳолат танҳо дар микроавтобусҳои дохили шаҳр мушоҳида мешавад. нархи роҳгиро барои мусофирон аз 1.30 дирами пештара ҳоло ба 1.50 дирам баробар шудааст. баландшавии нарх бе огоҳии сокинон сурат гирифт. сокинон навгониро аз дохили микроавтобус дар арафаи рӯзи модар шуниданд ки ин ҳолат то андозае боиси ташвиш гардид. охи пенсияҳо кам бошад, асё ба ин қимат кардагӣ бозоро қимат бошад, чӣ када одамҳо ҳисобашо меёвад?
کبانم رایان نمایم مهم خیکرگی نمایم قیمت شرایط به تغییر نمیبود خودی هم تو فکر کنه تو طوری نمیبود باشه نابرو де ارزان کرده شده гарон шудани нархи роҳгироро аз санаи 4 марти соли ҷорӣ дар асоси фармони вазири нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 19 расман тасдиқ карда шудааст. ронандагони нақлиёти мусофиркашон ҳам гуфтанд ки гарон шудани нархи роҳгиро ба баланд шудани нархи сӯзишворӣ вобаста аст. чанде аз ронандагон то ҳатто ҳолати пештараи нархи роҳгироро барои мусофирон беҳтар арзёбӣ карданд. сӯзишворӣ қимат шуд як сомон изофа шудага барои ҳамон бистирам буром лигида мо ҳамон сӯзишворӣ ҳамихе истар ракро ҳамихе истар беҳтар ин ҳолатро масъулини раёсати муассисаи давлатии нақлиёти автомобилии хизматрасонӣ ва логистикӣ дар вилояти Суғд ба арзу шикоят ва муроҷиати ронандагон ва ҳам корхонаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ вобаста карданд, зеро бино ба иттилои онҳо дар ҳолати ба инобат нагирифтани арзу шикояти ронандагони нақлиёти мусофиркашонӣ аз кор даст кашидани онҳо ҷой дорад. аз сабаби баланд рафтани нархи сӯзишвори гази табиӣ то 4 сомону 60 дирам нархи сӯзишвори дизели то 7 сомону 80 дирам баланд шудани қисмҳои эҳтиётӣ баланд рафтани нархи раванои молиданӣ баланд рафтани гузаштани муоинии техникии солона ва патент то 20% нархи роҳгиро аз 1 сомону 30 дирам 1 сомону 50 дирам муайян карда шуд. бори дуюм дар вилояти Суғд нархи роҳгиро шурӯъ аз санаи 1 сентябр аз 50 дирам то 1 сомонӣ боло рафт. ин ҳолат танҳо дар нақлиёти мусофиркашонии дохили шаҳр ба назар мерасад. ин вазъ то ҳол идома дошта нархи роҳгиро дар дохили шаҳр 2 сомонӣ ва берун аз он боз ҳам гаронтар боқӣ мондааст. ҳангоми наворгирии гурӯҳи кории мо маълум гардид ки ин ҳолат бештар калонсолон аз ҷумла нафақахӯронро нигарон кардааст. سعی بخری بود یک کنیم بودی شنیدم. آدم کوچه 200 کوچه 8 سوم مجبور سونه. مونده شکرده ماشین نریم دیگه وقت پیاده گشتم ترامات. гарон шудани нархи роҳгироро аз моҳи сентябри соли ҷорӣ дар асоси фармони вазири нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 125 расман тасдиқ карданд. ронандагони нақлиёти мусофиркашон ҳам аз ин ҳолат изҳори нигаронӣ карда гуфтанд ки гарон шудани нарх пеш аз ҳама ба болоравии нархи сӯзишворӣ вобаста аст. قیمت دخترم پنسیونرها و خواهیم 280 سوم پنسیون میگیرم زندگی کنم می کوچو برام ماشین گراوتی هم می چه کنم гароншавии нархи роҳгиро дар шаҳрҳои Хуҷанд, Исфара, Конибодон, Панҷакент, Бӯстону Гулистон ва шаҳракҳои Бобоҷон, Ғафурову Меҳробод ба назар мерасад. ҳоло нарх ба сокиноне ки аз ноҳия ба Хуҷанд меоянд то ҷое гарон шудааст. ҳангоми пурсиши сари роҳии мо чанде аз сокинон гуфтанд ки гарон шудани нархи роҳгиро ба ронандагон тааллуқ надорад, зеро рӯз аз рӯз гарон шудани нархи сӯзишворӣ сабаби болоравии нархи роҳгиро гардид. нархи роҳгиро дар дохили шаҳрҳои вилоят 2 сомонӣ дар назди шаҳрӣ то 37% баланд карда шуд. дар шаҳри Хуҷанд наздики 100 адад автобусҳо ва беш аз 700 адад микроавтобусҳои мусофиркашонӣ фаъолият мекунад. гарон шудани нархи роҳгиро бошад танҳо дар микроавтобусҳои хурд буда ба автобусҳои калони мусофиркашонӣ тааллуқ надорад. масъулин гуфтанд ки нархномаи мазкур доимӣ набуда дар ҳолати поён рафтани нархи сӯзишворӣ арзиши роҳгиро дар нақлиётҳои мусофиркашонӣ низ мисли пештара ба роҳ монда мешавад, аммо ҳанӯз арзиши роҳгиро арзон нашуда балки баланд мешавад. баҳонаи асосӣ ин баланд шудани нархи сӯзишворӣ аст. соли 2021 болоравии арзиши маҳсулот дар соҳаи кишоварзӣ низ ба мушоҳида расид. махсусан нархи сабзӣ ба таври рекордӣ гарон шуд ки онро хабарнигорон ба риштаи таҳлил кашиданд. нархи 1 килограмм сабзӣ ба 12 сомонӣ расид ки он баробари 1 килограмм нархи биринҷ мебошад. доир ба ин мавзӯъ 3 гузориш таҳия гардид ки он пурбаҳстарин дар шабакаи иҷтимоии Симои Мустақилӣ якум буд. сабзӣ 10 сомон шуд. ин ҳолат ва баланд шудани арзиши сабзӣ давоми 10 соли охир ба назар намерасид, аммо дар мавсими имсола бо баҳонаи кам будани захираи сабзӣ нархи онро осмонбӯс карданд. фурӯшандагони бозори марказии Панҷшанбе мегӯянд деҳқонон ҳар килои онро бо арзиши 8 ва 9 сомонӣ медиҳанд. онҳо давоми рӯз 50 дирам ва ё 1 сомонӣ гузошта ба фурӯш мегузоранд. نیست ما هم قیمت میخریم مجبور قیمت میتیم همین کیلوش ما 8 سوم دادا ادونی لینگا 2 کیلو 3 کیلو کاستگی میبره 2 کیلو خوب میبره نمیپتاد به پتاد گفتیم قیمت نیست مجبور نمیپتاد میگیریم ما 8 گیریم نه ابتداس ما مجبور در فرشیم نمیخریم.
мардум якбора аз боло шудани арзиши сабзӣ изҳори норӯзигӣ доранд, зеро сабзӣ яке аз маҳсулотҳои рӯзмарра буда дар ҳар оила ҳамарӯза истифода мекунанд. narxi hozir ko'rinisham narxi ham yaxshi odam o'lmaydi zindagida ro'zg'or qilishga qaragan. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ мегӯянд ки пас аз ҳафтае сабзӣ пурра пухта мерасад ва баробари зиёд шудани ин намуди сабзавот арзиши он дар бозор паст хоҳад рафт. ҳоло бошад дар вилояти суғд он кам боқӣ мондааст. аз ин рӯ арзиши сабзӣ то охири ҳафта гарон боқӣ мемонад. новаста ба ин ҳолат дар вилояти суғд ба майдони 1400 гектар сабзӣ кишт карданд ки он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 300 гектар зиёд мебошад. замини сабзии абдурауф раҳимов дар бригадаи иҷоравии рақами 42 хоҷагии деҳқонӣ ба номи саидхоҷа урунхоҷаев аст. вай сабаби гарон шудани нархи сабзиро на танҳо аз кам будани он, инчунин аз ҳисоби гарон шудани нархи сӯзишворӣ ва дорувориҳо барои несту нобуд кардани ҳашаротҳои зараррасон лозим аст арзёбӣ мекунад. мегӯяд ки барои 1 гектар замини сабзӣ тақрибан то 20 000 сомонӣ хароҷот мекунад. ин маблағ танҳо барои нобуд кардани алафҳои бегона ва ҳашаротҳои зараррасон масраф мешавад ки нархи он дар мавсими имсола гаронтар гардид. ҳосил гандани 50% кандем, ҳосил нағз. диюм кишбе тайёрӣ дида андумда каним муфтосим. кишоварзон тасмим доранд ки баъд аз дарави ғалладонагиҳо кишти дубораи сабзиро ба роҳ мемонанд ва бо ин васила сабзӣ дар вилоят захира карда мешавад. агар мисол гирад соли гузашта 1 литр моҳи сӯзишвори газ чанд сум буд, сӯзишвори дизели ё ин ки бензин, имрӯз нурҳои минералӣ соли гузашта тақоз кунидагар чӣ хел нарх баробар шуда. мисол аймачни 3 литр як халташ 50 килограмм бошад, амна гарони 150 бошад, агар 1 кило 3 сомон буд. ман ҳозир ҳисоб бикунем. ё ин ки мана мачивӣ намегӯям карбамид нутрамофоска, нурҳои каллагӣ, фосфорӣ агар нисбати соли гузашта тақозо кунем аз замин то осмона. соли гузашта дар ҳамин мавсим нархи картошка гарон шуда буд. имсол бошад арзиши сабзӣ гарон шуд ки онро аз кам мондани ин намуди сабзавот ва баланд шудани нархи сӯзишворӣ ва маводи безараргардониҳо арзёбӣ мекунанд. гароншавии арзиши сабзӣ яке аз нигоронии сокинон гарда бошад, беоб мондани замини пахта мушкили дигари соҳаи кишоварзӣ буд. як гурӯҳ аз деҳқонон ба ширкати телевизион ва радиои симои мустақил якум расман муроҷиат карда аз биёбӣ гуфтанд. воқеан ҳам замани пахта мақоли ранг бину ҳол пурса мемонад. чӣ тавр метавонад пахта беоб сабзиш намояд? ин мавзӯъро мо чӣ тавр ки буд инъикос намудем. баъд аз гузориши мо ба замини пахта об омад. این گروه دهقانانی خوجگی منطقه جماعتی دهاتی غازیان میباشند. آنها از نبودن آب در صحرا از تلف یافتن کشتی پخته شکایت میکنند. میگویند وضعیت در خوجگی دهقانی شریف بوی اشرف و ساعتف نگران کننده بوده. بیش از 15 روز این جانب زمینی پخته این خوجگی ها آب را ندیدند. از این حساب پخته‌زار و صفت حاصل پخته این خوجگی ها نسبتاً پست بوده. به طلبات جواب نمیباشند. 24 گکتار زمین های زمین پخته باید منم ماهی август 4 بار آب خوردن اجده کار حالی ماهی август یگان بار آب گفتگاه مانده. از روی معلومات‌های соҳаи кишоварзӣ ғӯзаҳо ки акнун шона ва кӯрак бастанд мебояд давоми 3 ё худ 4 рӯз пурра 24 соат бо об таъмин бошад. аммо коркунони хоҷагии деҳқонӣ мегӯянд ки замини кишти пахта давоми 15 рӯзи охир обро надидааст ва сери об нашудааст. маҳз аз ин ҳисоб имрӯз шонаи ғӯзапоя яъне ҳосили пахта ба замин яксон гардидаасту умеди деҳқононро барбод медиҳад. آبی هسته که نیستگ آمد من این غوزه ها یک ساعت کار خود نشده کار اقلش یک هفته و من این غوزه و 10 تا 12 تا کورک نشده کار ولی من این 3 تا شانه خلاص همین آوازه یک تا آب خورده همش بیریزه من این بودگیش деҳқонон ва кормандони хоҷагии деҳқонӣ дар минтақаи ҷамоати ғозиён аз он нигаронӣ доранд ки масъулин ба доди онҳо расидагӣ намекунанд. ҳарчанд аз мушкилиҳои ҷой дошта хабар доранд, барои ҳалли он чораандешӣ намекунанд. ин дар ҳолест ки деҳқонон барои 1 гектар замин беш аз 10 000 сомонӣ маблағ масраф карданд. маҳз аз ҳисоби набудани об ва ё кам омадани он ба замини пахтазод эҳтимолияти ба даст оварда натавонистани хароҷотро доранд ки хароҷоти онҳо тариқи қарзҳо ба роҳ монда шуда буд.
50 لیتر آب میتن 70 گکتار به کجا میرسد یا 100 لیتر آب دادگی چاخاندیم نیکه هر روز نمو آب نیست و 5 گکتار زمین پختو آب میرسد اگر 100 لیتر آب تنگه 5 گکتار به نمیرسه یا 4 گکتار به میرسه نیکه اینجا 70 گکتار زمین نه. اینجا خوجگی دهقانی ساعتف است. رحیم سعیدوف یکی از دهقانان این خوجگی می باشد و 8 هکتار زمینی پخته دارد که برای اوضاع‌خواری و نگاهبینی آن بیش از 80,000 سومانی مبلغ مصرف نموده است. اما نبودن آب به زمینی کشتی پخته و وضعیت زمینش نگران کننده می باشد چون که حاصل پخته‌اش خوب نیست و صفت آن هم به طلبات جوابگو نمی باشد. او از آن نگرانی دارد که خراجاتی به زمینی پخته کشت کرده‌اش را به دست آورده میتواند یا نه. تا امروز به چندی از راهبران ساحه کشاورزی برای با آب تامین نمودن پخته‌زارش مراجعت نمود اما مراجعت وی به نتیجه است. آب اگر گیفت باشه همینجا هر یک تراغ میگوییم دهنه میگوییم اطواد میگوییم 4 بار من آب گرفتگی 4 بار ایسابی که آب کم میتین زمین مول تقسیم شدگی مثال هر یک کس مثال میخواهد که همین محصولاتش به آبی نغزه ماند. در همین حال متخصصان ساحه آبیاری ابراز می‌دارند که در حدود ناحیه باباجان غفورov تنقیص آب به زمین‌های کشاورزی موجود می‌باشد که آن از حساب کار ناشایان کردن تجهیزات‌های آب تامین کنی نساس و اگریگات‌ها و بی‌آگاهی خاموش گردیدن قوه برق به وجود آمده است. از این رو اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه باباجان غفورov سری وقت با آب تامین نمودن خوجگی‌های دهقانی کاربری می‌کند تا قدر امکان آنها برای سری وقت تامین نمودن کشتزارها با آب دوام 24 ساعت کار میکند تا کمتر باشد هم زمین کشت با آب تامین شود. باید که 221 میلیون متر مرکب 221 میلیون کوب آب دهیم نیکی ما از حسابی که همین خیلی صدموی و اون قسم‌های احتیاطی لازمه سری وقت پیدا نمیکنیم یا که توربه‌هایی که از حد زیاد استفاده شدن و سالی از کار رفتنشون 2 مراتب استفاده برداشتیم ما وقتی که همین توربه ها از طرف برق خاموش شوی میشد یا که صدمه میشد و منتظم برق نمیشد در حالت صدمه اتکلوچینی میشود توربه ها میکفند با توربه های تو وصل کردن و با سوارکه کردن و با قوه کردن یک وقت میگذارد. بعد گزارش شعبه اطلاعاتی به زمین دهقان آب آمد. دهقانان از آمدن آن دیگر بار ما را آگاه کردند و مشکلات آنها حل خود را پیدا نمود و سریع وقت به جمع آوری حاصل شروع کردند. بعد آمده رفتن تلویزیون SM1 من آب شد میشد است که 5 ساعت ایسی آب خورده است من 12 ساعت آب ما داشتیم و زمین های بود دیگر زمین به آبای گراندن در کار 12 ساعت آب گرفت هستیم. رحمت من تلویزیون سیم یک بکی من مورد دستگیری کرده من وای کردم. در عموم در ولایت سول امسال در میدان 52782 هکتار زمین پخته کش نمودند که در نتیجه 120657 تن پخته خونوچین کرده شد. این رقم 92% دورنما را تشکیل می‌دهد. پخته‌کاران ولایت امسال نسبت به سال گذشته نزدیک 6000 تن پخته را زیاد جمع‌آوری کرده به خیرمنی دولت سپاریدند. با وجود مشکلات بی‌آبی در زمین پخته‌زار سال روان اولینش ناحیه باباجان غفورov نقشه سپردن دورنمای طلای سفید را بیش از 100% اجرا کرد. این خبری خوشحال کننده بود. مهمش آن که دهقان قدر مهنت خود را می‌داند و می‌کوشد که زمین بی‌حاصل نماند. اما در ناحیه مسجد کارگاه بزرگ کارکرد پخته آتش گرفت. این باعث نگرانی بود زیرا در کارگاه جمعیت دارای مسئولیتش محدود مظفر تقریباً 1350 تن پخته سوخته به خاکستر مبدل گردید. مساحت عمومی ساختار 480 متر مربع را تشکیل نمود. بجز این ساختار بازار برکت یکی از ساختارهای کلانترین در سال 2021 محسوب میشد. برای خاموش کردن علنگه آتش 20 عدد نقلیات مخصوص ضد ساختاری به بازار حاضر شده برای پست کردن علنگه آتش کمک نمودند. تحقیق حادثه مذکور بجز از خدمات دولتی آتش نشانی مقامات‌های دخلدار به ذمه گرفتند. تفتیشات هنوز ادامه دارد.
سوختار در بازار برکت سنه 21 اکتبر تقریبا ساعت 20:00 سر زده است. زیرا در همین وقت به نقطه علاقه ریاست خدمات دولتی آتش نشانی در ولایت سوخت عاید سر زدن سوختار خبر دادند. سوختار اساساً نقطه فروشی چوب و تخته مرکز سودای جمعیتی دارای مسئولیتش محدود اگروفود را احاطه نموده 400 متر کوادراتی را فرا گرفته است. بعد از قبول خبر تلفنی از طرف تنظیمگر با جلب خوبه و واسطه ها با رمز دعوتی 3 16 عدد نقلیات های آتش نشانی شهر و ناحیه ها جلب کرده شده. اینچنین 2 عدد نقلیات های JSK فرودگاه بین المللی خوجند و 1 عدد نقلیات آتش نشانی بازاری JSK سامان سوخت روانه کرده شد. به جای حادثه سوختار رهبریت خدمات دولتی آتش نشانی در ولایت و دیگر مسئولین حاضر شده برای سریع خاموش کردن علنگه آتش کمک نمودند. گفته شد که سوختار با قوه 3 شعبچه بسته‌های نوبتداری قسم مستقل 23 خدمات دولتی آتش نشانی عاید به محافظت شهر خوجند، 1 شعبچه بسته نوبتداری قسم تابع 24 خدمات دولتی آتش نشانی عاید به محافظت شهر خوجند، 2 شعبچه‌های بسته‌های نوبتداری قسم مستقل شهر و ناحیه باباجان غفوروف بسته نوبتداران شهر و ناحیه‌های گلستان، بستان و جبار رسولوف برای کمک به جای حادثه سوختار حاضر شدند. در عموم برای خاموش نمودن سوختار 19 نقلیات آتش نشانی با 165 نفر هیئت محاربوی کار کردند و زیش شمال سخت به کار آتش نشانان خلل جدی ایجاد نمود. نوبسته به این گروهی بیش از 100 نفری آتش نشانان پس از قریب 4 ساعت سوختار را احاطه نمودند. متخصصان ریاست خدمات دولتی آتش نشانی در ولایت سوخت نوبسته از مشکل‌های جای داشته بیشتر از 150 میلیون سامانی را از سوختار امن نگاه داشتند. هنگامی به جای حادثه رسیدن علنگی آتش تخمین 350-400 متر مربع را فرا گرفته بود. در نتیجه سوختار سایبان نقطه سودا اینچنین مال و محصولات فروشی و مانند چوب و تخته قسمت سوخته ضرر دید. تدقیق سرزدن حادثه مذکور را گروه کاری مخصوص که تشکیل گردید معین نمودند. متخصصان میگویند سبب سرزدن حادثه ناخوش گناهکاری حادثه و خسارات مالی سوختار را روزهای نزدیک حل خواهند کرد. حالا عاید به این مسئله تحقیقات آغاز گردیده است. حادثه های سوختار در ولایت سوخت سال جاری زیاد و حالت فوت کم شده است. تحلیل 9 ماهه سوختار نشانان ریاست خدمات دولتی آتش نشانی در ولایت نشان می‌دهد که 324 حادثه به قید گرفته شده است. این نشان داد در مقایسه با همین دوره سال گذشته 7 عدد زیاد می باشد. حادثه های سوختار بیشتر در شهر و ناحیه های خوجند، استروشن، اشت و اسفره به قید گرفته شده است. یکی از سبب های اساسی سوختار در این دوره این مناقشه مرزی ارزیابی کرده می شود. خسارات سوختار باشد 12 میلیون و 798 هزار و 750 سامانی را تشکیل می دهد. هنگام خاموش کردن سوختارها از جانب آتش نشانان مال و اموال ساکنان به مبلغ 47 میلیون و 840 هزار و 850 سامانی امن نگاه داشته شده است. در واقع سال روان در شهر خوجند آتش گرفتن افت ها نیز رسما به قید گرفته شد که شماره عمومی آن 4 عدد را تشکیل می دهد. مثلا در ناحیه دیوشتیج افت دولان که 40 تانه مواد سوزشواری سلیرکه داشت به جریان 10 متر چپه شده آتش گرفت. خوشبختانه راننده و مسافر او زنده ماندند. غزنترک شهر حادثه تاریخی دولان از زبان شهدان این گزارش پربیننده ترین در سال 2021 است. آن را مفتون شکورова و نسیم رحیموف آماده کردند. گزارش مذکور را در یوتیوب کانال سیمای مستقل یکم 7196 نفر تماشا کردند. نقلیات تمغه دولان که 40 تانه مواد سوزشواری سلیرکه داشت به جریان تقریبا 10 متر چپه شد. این حادثه سنه 20 می در دهه غزنترک رخ داد. نقلیات از شهر خوجند به سمت ناحیه دیوشتیج برای انتقال مواد سوزشواری میرفت. بنابر وضعیت تکنیکی هنگام برآمدن به بلندی نقلیات ویران گردیده تا 20 متر به قفا رفته سپس به جریان بالای نقلیات کم از که ویران بود چپه شد. شاهدان حادثه میگویند از حالتی به عمل آمده اطرافیان تا اندازه به حیرت آمدند.
همین خیلی گنده در گرفته است که بالا دو غاله تک علب برام دخورفته بیایم گیم بچه هم نمیموند هم کسی که دیگه نماندن که استر جف شویم دیا اصلا جیم شیشتیم داد کده وای هیچ دستم نموند. баъди сарозер гардидани автомашина он оташ гирифт. дар фурсати кӯтоҳ 6 нақлиёти оташнишонӣ омада алангаи сӯхторро хомӯш карданд. дар нақлиёт 2 нафар буданд, ронанда ва ҳамсафараш. сари вақт ин 2 нафарро ба беморхонаи марказии ноҳияи деваштич интиқол доданд. сардори бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд ки вазъияти ба амал омада аз ҳисоби ҳолати техникии нақлиёт ба вуҷуд омадааст. онро сари вақт пешгирӣ карданд. ҳамин ҷои ҳодиса ҳаминҷа бо сабабҳои техникӣ автомашинаи мазкур ба садама дучор мешавад. хушбахтона ягон фавт нест. хабар додан аз тарафи сокинони ҳамин ноҳия ки ҳамин хел ҳодиса шудагӣ бо ҳайати шахсӣ омадем ҷои ҳодиса. аллакай омадем ки шӯъбаи хадамоти давлатии оташнишонии ноҳия ҳаминҷа дар якҷоягӣ бо шӯъбаи хадамоти давлатии оташнишонӣ ҳодисаро бартараф кардем. 2 нафар сокинони вилояти Суғд, яке аз шаҳри Бӯстон ва дигаре аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дохили нақлиёти чархаш таркида буданд. онҳо ҳангоми чапа шудани нақлиёт ба ҷарри худро аз дохили автомашина ба замин ҳаво доданд. ҳардуи онҳоро масъулин сари вақт ба беморхона бурданд. духтурон мегӯянд вазъи саломатии онҳо ҳангоми воридшавӣ вазнин буд. имрӯз бошад нисбатан беҳтар гардидааст. гурӯҳи кори барномаи иттилооти хабар дар беморхонаи марказии ноҳияи деваштич қарор дорад ки дар инҷо рӯзи гузашта 2 нафар осебдидагонро ки дар натиҷаи таркиши чархи нақлиёт ба вуҷуд омадааст бистарӣ шудаанд. ҳоло ронандаи ин ҳодиса дар инҷо қарор дорад. вазъи саломатии онро духтурон хуб арзёбӣ менамоянд. соҳиб Афзалов, духтури осебшиноси беморхонаи марказии ноҳияи Деваштич мегӯяд ки ронандаи нақлиёти тамғаи Дулан ҷавони 29 сола аст. таҳлилу ташхиси духтурон нишон дод ки дар бемор осеби пӯшидаи косахонаи майнаи сар, ҷароҳатҳои даридаи фарқи сар ва латхӯрии гурдаи рост хунравӣ мушоҳида шудааст. рӯзи аввал вазъи саломатиаш вазнин буд. имрӯз бошад ҳолати ронанда беҳтар гардидааст. ба ҳарду бемор ёрии таҷлии тиббӣ расондан. имрӯз аллакай ҳолати ҳарду бемор беҳтар, вазъи саломатишон мӯътадил, табобати лозиме аз тарафи осебшиносон, аз тарафи духтурони иҳогар ҳамаш гузаронда шуд. ҳоло вазъи саломатии ҳарду ҷароҳатбардошта ки нахостанд бо мо ҳамсӯҳбат шаванд беҳтар арзёбӣ карда мешавад. якеи онҳо аз беморхонаи марказии ноҳияи Деваштич ба беморхонаи марказии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров интиқол дода шуданд. ба саломатии онҳо хатар таҳдид намекунад. ҳоло нисбати ин масъала мақомоти дахлдор тафтишотро оғоз карданд. пас аз гузашти 7 моҳ 2 мусофири автомашинаи Дулан аз саломатиашон шикоят надоранд. ҳарду солим ҳастанд. гузоришҳои шӯъбаи иттилоотӣ ба ҷуз аз пахш шудан дар телевизион инчунин ба сомона ва ютуб-канали Симои Мустақили Якум гузошта мешаванд. мас аз ин ҳисоб на танҳо сокинони шаҳри Хуҷанд ва гирду атрофи он, инчунин тоҷикони муқими кишварҳои бурунмарзӣ низ тамошо карда метавонанд. тамошобинони бурунмарзӣ гузоришҳои моро асосан аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Федератсияи Русия, Ӯзбекистон ва Қирғизистон мунтазам мебинанд. аз рӯи рақамҳои оморӣ гузоришҳои моро асосан 88% мардон тамошо мекунанд. соли равон дар шӯъбаи иттилоотӣ ба ҷуз аз хабарҳои дохиливу минтақавӣ ва бурунмарзӣ инчунин бахши хабарҳои варзишӣ ҷорӣ карда шуд ки онро меҳрангези Абдуаҳад ҳамарӯза таҳия мекунад. дар ин бахш тақрибан давоми як соли охир 300 адад гузоришҳои варзишии дохилӣ ва бурунмарзӣ ҷой дода шудааст. хабари муҳими варзишии соли равон ин ба марҳилаи якҳаштниҳоии Лиги Чемпионҳои Конфедератсияи футболи Осиё 2021 баромадани дастаи футболи Истиқлоли Тоҷикистон буд. дар марҳилаи гурӯҳи Лигаи Чемпионҳои Конфедератсияи футболи Осиё 2021 аз 15 то 30 апрел дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ баргузор шуд. дастаи футболи Истиқлоли шаҳри Душанбе 6 бозӣ карда 3 ғалаба ба даст оварданд. чемпиони Тоҷикистон бо 10 имтиёз дар гурӯҳи А мақоми аввалро гирифта,
ба давраи якачниҳоии лигаи чемпионҳои конфедератсияи футболи Осиё 2021 баромад. در شهری خوجند باشد بازی فینالی جام تاجیکستان 2021 میان چمپیون 8 کرته جمهوری تاجیکستان دسته استقلال شهری دوشنبه و دسته خوجند شهری خوجند برگزار گردید. در این بازی دسته فوتبال خوجند شهری خوجند با حساب 2-0 دسته استقلال شهری دوشنبه را مغلوب نموده بعد چندین سال انتظاری با عنوان جام تاجیکستان 2021 سرفراز گردید. دسته خوجند باری پنجم برنده جام تاجیکستان گردید. دسته خوجند شهر خوجند دسته استقلال شهری دوشنبه را با حساب 2-0 مغلوب کرده برنده جام تاجیکستان 2021 شد. این بازی فینالی سنه 9 دکبر در ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت تاجیکستان بین قهرمان تاجیکستان اوید به فوتبال استقلال و نایب قهرمان موسمی امساله مسابقه فوتبال کشور خوجند با اشتراک بیش از 20,000 نفر مخلصان دایر شد. در قسمت‌های اول و دوم بازی امکانیت‌های خوب برای بازیگران خوجند فراهم آورده شد که تا غالبیت را به دست آورند. بخصوص در دقیقه‌های آخرین بازی گل‌ها به هدف رسانیده نشدند. بعد اعلان دقیقه‌های علاوگی ضربه جریمه‌ای به دروازه استقلال اعلان گردید و دروازه‌بان شاهرخ قرغیزبویف توپ را به دروازه خود راه نداد ولی حاجیبای زیایف بازیگر رقم 6 خوجند که چند پیش داخل میدان شده بود گل ماهرانه را به هدف رساند. در دقیقه 117 بازی بازیگر دیگر خوجند تحت رقم 7 ارتیوم سردیوک با زدن گل دوم تاب مخلصان بسیار هزار نفره را شاد گردانیده و همین غالبیت را به دست آورد. دسته فوتبال خوجند شهری خوجند از این قبل سالهای 1997 1998 2002 2008 و 2017 نیز برنده جام تاجیکستان گردیده بود. در مراسم سپردن جام و مدال ها به هیئت دسته ها رئیس ولایت سوخت، رئیس فدراسیون فوتبال ولایت رجبای احمدزاده، نایب پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان علیشیر اورونوف، رئیس شهر خوجند، رئیس فدراسیون فوتبال شهر خوجند فردوس شریفزاده اشتراک نموده بازیگران دسته خوجند را با پیروزی تبریک کردند. جام و مدال در وضعیت تنتنوی تقدیم کرده شد. مخلصان دسته فوتبال خوجند از برد آنها خوشحالی کردند زیرا دوام 4 سال اخیر این اولین موفقیت آنها در سطح جمهوری تاجیکستان بود. بینندگان عزیز، طول چند ساعت که با شما بودیم خبرهای مهم سال 2021 را بار دیگر پیشکش شمایان نمودیم. اگر گزارش‌های ما جنبه تحلیلی و تنقیدی داشت این وظیفه جانی ما بود تا مشکلات به شکل مشکل باقی نماند. اگر طریق پخش گزارش‌ها مشکل را حل نمودیم و با این وسیله برای پیشرفت جمعیت ذره باشد هم سهم گذاشتیم خوشنود هستیم. اگر گزارش‌های ما به درد شما و جامعه درخورد خود را سرفراز می‌شماریم. دوام سال از همکاری و مسئولیت‌های مفید دیرکتور گنرالی شرکت تلویزیون و رادیو سیمای مستقل یکم اکرم خواجه عزیزов به بهره نماندیم. در روزهای مشکلی همیشه با ما بودند. گزارش‌های ما را نواربرداران نسیم جان رحیمов و نعیم جان ایوبov از دوربین کامری دیده آن را ثبت نمودند. اگر نوار از جای حادثه جالب بود پس خدمت این دو نواربرداری پرتجربه تلویزیونی ما میباشد. گزارش‌های شعبه اطلاعاتی از جانب کارمند با تجربه تکنیکی تنظیمگر اعظمجان رحیمов تنظیم میشد. ما افتخار میکنیم که هر یک اعضای تیم اطلاعاتی تلویزیون ما نزد تماشابین خود مسئولیت بلند دارد. در واقع اگر خدمت راننده عبدالله جان محکمov را افت نگذاریم سال آینده بدون راننده میمانیم. و قول استادان تلویزیون کار دست جوان است.
ҳамарӯза устодон илҳомҷон ҳошимов ва муҳаббат муродова барои идеяҳои ҷолиб ва услуби навиштани гузоришҳои хабарнигорон маслиҳатҳои худро дариғ надоштанд. нақши ҳамаи кормандон дар пешбурди кори телевизион муҳим мебошад. мафна қаҳорва ки танзимгари барномаҳо дар сомонаи расмии телевизион, сомонаҳои иҷтимоӣ ва канали ютуб мебошад. дар пешравии кори шӯъба нақши босазо дорад. мафна барномаҳоро ба тамоми рӯи олам паҳн мекунад. ҳамаи тамошобинони бурунмарзӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ маҳсули кори вай аст. соли 2021 ба таърих монд ва соли 2022 омад ки он соли паланг аст. бигзор соли нави омада истода барои ҳар яки мо соли оромиву осоиштагӣ ва пешравӣ бошад. бинандагони азиз, инҷо нашри охирини барномаи иттилоотиву таҳлилии хабарро дар соли 2021 ҷамъбаст менамоем. бо хабарҳои муҳиму ҷолиб моро дар соли 2022 интизор шавед. соли наватон муборак бошад.